салому дуруд дӯстони азизи ман ва тамошобинони канали Футбародарон. То маросими ҷоизаспории туби тиллои расо 40 рӯз боқӣ монд. 40 рӯзе ки дар ин байн ҳолат метавонад тағйир ёбад. Пас аз анҷоми Копа Америка ки дар он Лео Месси беҳтарин ассистент, беҳтарин бомбардир, беҳтарин бозингари мусобиқа ва ҳамчунин чемпион гардид, то ба имрӯз мавқеи ӯ дар рӯйхати фаворитҳои туби тиллои бетағйир мемонад. Дар боло тағйиротҳои бисёре шуданд. Аз ҷумла Жоржиньо мавқеи дуюми худро аз даст дод ва Левандовски онро ишғол кард. Бензема пас аз ғалаба дар ҷоми миллатҳои УЕФА ва оғози фантастикии мавсим бо Реал ба ҷои панҷум баромад. Ана Роналду бошад мавқеи худро аз даст доду айни ҳол дар ҷои нуҳум аст. Як факти ҷолиб ин аст ки фаворитон на танҳо аз рӯи натиҷаҳояшон дар майдон, ҳамчунин аз рӯи он ки нашриҳо дар бораи онҳо чӣ қадар зиёд гап мезананд, мавқеъҳояшон тағйир меёбад. Сода карда гӯем касеро ки бисёр реклама мекунанду ӯ дар маркази диққати ҳамагон қарор мегирад, ҳатман мавқеи худро беҳтар мекунад. Мисол Бензема ки вақтҳои охир дар борааш бисёр гап мезананд, аллакай дар ҷои панҷум аст. Ана Нголо бошад баръакс. Охир он вақтҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ кам шудаасту оҳиста оҳиста Нголо мавқеи худро аз даст медиҳад. Читавре ки дар боло гуфтем мавқеи Месси бетағйир мондааст ва ӯ айни ҳол дар ҷои якум мебошад. Вале чанд рӯзе мешавад ки якбора ҳамагон зидди Лео баромаданд ва намехоҳанд ки ӯ туби тиллоиро ба даст орад. Бисёре аз онҳо чунин мешуморанд ки Месси тамоман арзандаи ин ҷоиза нест. Мо ақидаҳои намояндаҳои футболро дар ин бора ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло як ба як онҳоро гӯш мекунем. рӯзҳои сешанбеву чоршанбе чун анъанаи Лигаи Чемпионҳо ба экранҳои мову шумо бармегардад ва моро як қадор топ рақобатҳо интизоранд. Барои боз ҳам ҷолибтар кардани тамошои онҳо метавонед ба як X муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд ва инчунин ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди ташрифу дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. Туби тиллоӣ ин ҷоиза арзиши худро гум мекунад. Агар онро ҳар сол танҳо як ё ду футболбоз ба даст оранд, мо дар анҷоми як давра қарор дорем. Месси ва Роналду то ҳол ҳунарнамоӣ мекунанд, вале бояд ба дигарон имкон диҳем ки ин ҷоизаро ба даст оранд. Бояд қоил шавем ки айни ҳол футболбозони дигаре ҳастанд ва онҳо арзандатар мебошанд, гуфт легендаи Челси Дидье Дрогба. Агар интихоби туби тиллоӣ танҳо дар дасти ман мебуд, пас ман 2 соли охирро ба назар гирифта ин ҷоизаро ба Роберт Левандовски медодам, ҳарчанд ки Месси футболбози дӯстдоштаи ман аст, мегӯяд Кевин Де Брюйне. Месси арзандаи туби тиллоӣ нест. Барои ман фаворити асосӣ Ҷорҷо Киелини мебошад. Пас аз ӯ Левандовски меистад. Месси бошад 0% арзанда аст. ибрози андеша кард собиқ ҳамлагари Бавария Сандро Вагнер. Ин нафарро тамоман фаҳмида намешавад. Бигзор Месси сазовор набошад, аммо Киелиниро фаворит гуфтан чӣ маъно дорад? Туби тиллои имсоларо бояд Канте ва ё Жоржиньо ба даст оранд. Ман аз он безор шудам ки ин ҷоизаро фақат ба Месси медиҳанд. Ӯ дар мавсими гузашта чӣ кор кард? Хуб, Копа Америкаро бо Аргентина ба даст овард, аммо дар Барселона чӣ? Мегӯяд собиқ футболбози Манчестер Юнайтед Патрис Эвра, ки ҳамчунин яке аз дӯстони беҳтарини Криштиану Роналду мебошад. Зидан соли 2006 туби тиллоиро ба даст наовард, зеро ӯ дар финали ҷоми ҷаҳон корти сурх гирифт. Месси бошад дар суперҷоми Испания зидди Атлетик Билбао корти сурх гирифта буд. Аз ин сабаб ӯ ин ҷоизаро ба даст намеорад. Мегӯяд собиқ футболбози фаронсавӣ Франк Лебёв. Аҷиб аст ки чунин як футболбоз фаворити туби тиллоиро аз пушти корти сурх гирифтан ва ё нагирифтан мебинад. Бензема арзандаи туби тиллоӣ аст. Месси ва Роналду пир шуданд ва дигар барои ин ҷоиза мубориза намебаранд, гуфт собиқ футболбози дигари фаронсавӣ Жером Ротен. Ана ҳамин гуна як флешмоб ё худ челленҷи футболбозон ва ё собиқ футболбозон зидди туби тиллоиро ба даст овардани Месси. Ҳама бо як овоз зидди Лео мебошанд ва барояшон фарқ надорад ки ин ҷоизаро кӣ ба даст меорад. Онҳо номи дилхоҳ футболбозро ба забон оварданд, ҳатто Киелиниро. Барои онҳо муҳим аст ки Месси туби тиллоиро ба даст наорад. Чунин як антиреклама метавонад дар ҳақиқат ба мавқеи Лео таъсири калон гузорад. Болои ин бояд қайд кунем ки то ҳол споридани якбора ду туби тиллоӣ маълум нест. Аз ин рӯ интихобкунандагон бо эҳтимоли зиёд дар асоси ду мавсими охир Левандовскиро интихоб мекунанд. Шахсан ман ҳам тарафдори он ҳастам ки агар барои 2 соли охир танҳо як туби тиллоӣ диҳанд, пас Левандовски арзанда аст. Он номардие ки Франс футбол соли гузашта нисбати ӯ кард, ҳеҷ аз ёди мухлисон наметавад. Шумо дар ин бора чӣ андеша доред? Ба фикри шумо Месси арзанда аст ё не? ҳатман дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва
ва рӯвии ҳамешагии он Беҳрӯз Артеков. Дар канал обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Аз шумо ҳеҷ чиз намеравад, ана барои мо бошад мотиватсияи бузург хоҳад буд. Хайр, то барномаҳои дигар.